ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчандта мошинои нав боз қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон барои шумо. агар шумо дар махалли мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, ҳамин хел сурат маълумот шуроӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастад нексиҳои арзон ҳастад, опелои хетчбек ва Toyota Corolla, мошинови Daewoo Nubira ва дигар навор мошинои советском ҳастад, мерседесои сечка объёмни ва простоям дорем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 148 сомонӣ. навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем. рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастад баъдрон Daewoo Nubira 10 ҳастад ки соли бароишаш 2001 солае ки бензин газ ҳардош кор мекунад. моторш мега 1.6 литра, коробкаш механика, саистани мошин мегад беҳтарин. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ, 4 баллонои пачка ва 4 дискови рамашка, кондитсионер, электропакет, печкашам кор мекунад, салон тоза, магнитофонамаш ҳолати беҳтарин, краскаш нав. мошин мега дар дуруни шаҳр гаштага, яъне ки айни ҳол мегад қарор дорад дар ноҳияи Хуалинг бадрон ва фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ. кадоме ки бо наличие мегирад мега арзонтарам мешавад. ин рақамошон ҳардушон кор мекунад. вариантҳои алишам ҳастад. ягон опелои астраҷи хетчбек бошад мегад алиш мекунем. опелои хетчбек астраҷи ҳамин хел мошино ки алиш мешавад, болоиш шумода сум метиҳанд, яъне ки болои мошини ҳамин шумода сум метиҳанд, агар ки ҳамин хели алишам дошта бошед. кадоми сум ки ҳамин мошина мегирад ай 20 000 сомонӣ бадрон бо арзона мешавад. рақамо ва видеои тоҷикистон ҳастад кор мекунад ва рақамои россия шондам имо ватсап пайваст доранд. ҳад рақамо кор мекунанд. марамат занг занед. бештар маълумоту иловагиша ба шумо фаҳмонда метиҳанд. марамат. дев мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдрон Toyota Corolla 10 ҳастад ки светои сафед, соли бароишаш 2008 солае ки сӯишорж мега тоқа бензини хӯлӣ. мотор мега просто 1.6 литра, коробкаш автомата, саистани мошин мегад ҳолати хубда қарор дорад. мошин мега 4 баллон мегад пачка, мотор беҳтарин, мошин мегад ягон камбудӣ надорад, кондитсионер, электропакет, радной краска сафед, магнитофон. нашуд ҳуҷҷатҳои мошине ки ягон чи гуфтагӣ нест, нашуд хадавои ҳуҷҷат ва задагӣ пӯстагӣ чизош ягон маълумотош нест, фақат мошин мега ҳолати беҳтарин дай 100% бе ягон камбудӣ гуфтиянд соҳибшон. хоб дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ баъдрон бо дар назди капоти мошин мега ягон сом арзон савдо мекунем. тоқа суми холӣ мегад арзон намешавад ва одамони харидори аниқ мега занг зананд, барое ки одами коргара мегад бисёр мегад нороҳат накунанд. ин мошин дар шаҳри турсунзода ки регарда қарор дорад. ина рақамои билайна кор мекунад. марамат занг занед. се мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдрон Opel хетчбек ҳастад ки соли бароишаш 1998 ки соҳибшон ҳамин хел навистанд. тоқа бензини холӣ, мотор 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин нахаду бензини холӣ баъдрон. моторш мега беҳтарин хадавои кадага 1 сола ҳуҷҷат дорад ва 9 моҳи дига мега танировка дорад. 4 диска, 4 баллонаи 70-80%, салоншам тоза бадрон. мошина мега камбудиша гуфтагӣ нест, танировка ҳуҷҷатамаш срок дорад. дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ баъдрон ва савдо мешавад мегад танҳо дар назди капоти мошин. ба телефон мегад савдо накунед. солша 98 сол ҳамин хел гуфтиянд. хай маълумоту иловагӣ ва айниқташа тариқи телефон мегирем. мошин дар територияи душанбе қарор дорад. ина рақамошо 918 ҳастад кор мекунад. марамат занг занед. дӯстони азиз, шумо агар махалли мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан агар дошта бошед, марамат шумо хел сурат, маълумот, адрес, рақамотон ҳамаша нависта рӯй кунед. мо дар хизмати шумо реклама фурӯшта албатта мегузорем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдрон Daewoo Nexia ҳастад ки радной краскаша соли бароишаш 1996, тоқа бензини холӣ. хоб мотор мега 1.6 литри простой, коробкаш механика, саистани мошин мегад нахаду баъдрон ки 4 электропакет, магнитофон, салоншам тоза, 4 дискови престиж ва 4 баллонаи 60%. мошин мега нахада ҳолати корида мега, не ки нашуд хадавои мошин ва задагӣ пӯстагӣ ҳуҷҷати мошин ягон чи гуфтагӣ нест. сета маълумотоша нагуфтен, хай кадомтон мехоҳен иловагиша мегирем.
خب دستفروشم میگه میفروشه با نرخ 10,000 سومانی بادرون باز کمتر دیگر معامله میشود بسیاری بعد کمتر و این ماشین در تریتوری شهر نورک در قرار دارد. بودن دوستانی که از همین تریتوری شهر نورک همین خیلی ماشین در کامنتر خوش کتاب دارن. برای شما همین ماشین گفتگی تو نمیتونین که در همین رقمشون زنگ زد بیشتر معلومات چگین رقمشون TCL است کار میکند زنگ زنین. دوستان عزیز کدام ماشینی که با شما در کار است کدام مارکای ماشین سوئدسکی ماشین نوای بورکاشه همه خیلی ماشین اگر در کار باشه در کامنتر نویسین که ما چه ماشین با شما پیشکش کنیم. البته ما ماشین گفتگی شما از ادامان فروشنده جدا کرده پیشکشتون میگردونیم. پنجم ماشین فروشی نوبتی است بادرو مرسدس بنز C کلاس بادرو که سچکا کامپلتاسیاش سپورت است. سال برایشش 2000 سالی که بنزین است هر دوش کار میکرده موتورش میگه 1.8 لیتر коробка механика системи мошин мега нахадо яъне ки системи бадрон беҳтарина мега соҳибшон мошин мега 4 диска 4 барона 80% электропакет салоншам тоза мошин мега нахадо мерседес бенз комплектация спорт маълумоти иловагӣ тариқи телефон дастфурӯштам мегад фурӯхта мешавад бо нархи 54000 сомонӣ бадрон бо арзонтарам мешавад дута электропакет пеш ва магнитофон салон тоза мошин мегад яъне хеле бисёри баъд шлақ нест яъне тоза камега соҳибшон ин мошин дар душанбе пойтахт қарор дорад ва чӣ хеле ки гуфтам нархаш 54000 сомонӣ бадрон бо одамони харидои аниқта конкретна муомила мешавад то қассуми холӣ меган алиш намешавад рақамошо вавилон аста кор мекунад маромат занг занен маълумоту иловагиша тариқи телефон худатон гиред. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон дайво ласети аст ки светои серебристи соли 2006 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад гази евро 4 дорад объем моторш мега 1.8 литр коробкаш механика системи мошин мегад беҳтарин мошин мега 4 та электропакет дорад кор мекунад 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ гази евро 4 салон тоза радной краска ҳамаш беҳтарин мега соҳибшон мошина мега омада аз пеш бинен мега маъқултон шид арзон карда метиҳем. хоб ин мошин қарор дорад дар шаҳри кӯлоб ва фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ бадрон одамоне ки наличи мегиранд бо арзонтар мекунем не ки ба телефон мегад илтимос савдо накунед танҳо дар назди капоти мошин бадрон муомилаи хуб мешавад соҳиби мошин ҳамин хел маълумото ба мо навистиянд ина рақамошон мегафон аст маромат дигар маълумоти пурраша гиред. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ваз 21014 аст ки мошинои советски мошини молодежни чӣ хеле ки шумо дар комментира хоҳиш кардед бо нархҳои арзон соли бароишаш 2009 солае ки тоқа бензини холӣ мотор 1.6 литр коробка механика системи мошин мегад беҳтарин срочно мегад сум дар кои мошина арзон мефурӯшем мошин мегад мотор беҳтарин ходовои кардагӣ коробкаш 100% саунбуфер монитор задни камера ҳама чиз мегад дора ҳама ҷош кор мекунад фақат мошина мега як тонировка мекунад дигар 100% мегад ҳуҷҷат ҳамаш коробка салон тоза балон нав яъне ки опши бадрон мошин 100% фақат камбуди яъне ки як тонировка мекунӣ дигар ҳамаш 100%. хоб дастфурӯшта мегад фурӯхта мешавад бо нархи 20000 сомонӣ бадрон не ки чанқа арзон мекунад мега инаша ягончи гуфтагӣ нест то қасуми холӣ 20000 сомонӣ дар триторияи душанбе пойтахт қарор дорад ба кадоми шумо ки маъқул аст мошинча дар рақамошон аст вавилон кор мекунад дигар маълумотоша худатон гиред. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон дайво некси аст бадрон ки светои намхели сафеди намтари ранги ширибурӣ соли бароишаш 1996 аст ки бензин газ ҳар дош кор мекунад моториш простой 1.6 литр коробка механика системи мошин мегад нахаду мошин 4 диска дорад 4 та баронаи 56% ва 4 та электропакет радной краска магнитофон ҳама чиз кор мекунад мега мошин мегад срочно мега сум дар кори арзонтар карда метиҳем мега бо нархи 9000 сомонӣ бадрон боз арзона мешавад нашод ҳуҷҷат ва тонировкаи ақиб ягон чӣ гуфтагӣ нест хай кадом метавон агар ки харидори аниқ бошен маълумоти иловагиша мегирен ин мошин дар ноҳияи данғара қарор дорад чӣ хеле гуфтам нархи мошин 9000 сомонӣ бадрон боз арзон мешавад рақамошо рақамои TCL аст кор мекунад маълумоти иловагиша аз ҳамин рақамо мегирем. дӯстон азиз шумо агарам хали мошинаи фурӯшии хона замин квартира ягон техника ягон чизое ки барои фурӯхтан доштар бошад чизе ки набошад маромат сурат маълумот адрес рақамо телефон ҳамаша дар ватсап иморо нависа рӯй кунем мо дар видеои оянда
фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имзо навор ҳамин хамошини фурӯшу пешкаш кардем то видеои оянда. Худо нигаҳбонтон.